салом бинандаҳои азизи озодӣ, имрӯз дар меҳмонии таронасаро шоираи раҳимҷон қарор дорем ва хушомадед ба барнома. суҳбати мо ҳам бо шоира аз бозгашташон аз сафари амрико аст ва чанде пеш шумо аз сафари амрико баргаштед ва ин сафар чӣ гуна сипарӣ шуд? ҳадафи сафари мо ширкат варзидан дар фестивали шашмақом бахшида ба садсолагии устоди мақом сароёни тоҷик Нериё Аминов буд. бо истифода аз он ки вақти зиёд дар даст доштем, дар 4 штати калонтарини амрико маҳфилҳои эҷодӣ баргузор намудам ки якояки ин маҳфилҳо бисёр хотирмону ҳам барои мардум ва ҳам барои худам чизе дода тавонистанд. аз ин 4 маҳфиле ки шумо гуфтед, кадомаш бароятон бештар хотирмон буд? маҳфиле ки дар Нью-Йорк баргузор шуд, маҳфиле ки бо ибтикори ҷамъияти яҳудиёни Бухоро баргузор шуд, бештару бештар дар хотири ман нақш баст ва як такони буд дар самти эҷодиёти ман. чаро? чун ин маҳфил бо ибтикори яке аз рӯзноманигорони ҳафтаномаи хеле машҳур дар амрико, ҳафтаномаи Замон Таймс, мусиқишинос ва рӯзноманигори варзида Рафаэл Некталов ҳамзамон хеле дӯсти қарини ман, чун баргузор шуд бо як омодагии хоса. ҳунармандони хеле варзидаи тоҷик ва шинохтаи тоҷикӣ ҳоло акнун муқими амрико ҳастанд. Муҳаббат Шамаева, Тамара Катаева, Малика Қаландарова, Рошел Аминов, Рошел Рубинов, Раван Толмасов, ин гуна ҳунармандони хеле маъруф дар маҳфили эҷоди ман ҳузур доштанд ки маҳфилро рангорангӣ бахшиданд, хусусан ҳамун лаҳзае ки ман аз эҷодиёти худам ғазал мехондам ва ҳамзамон аз ман хоҳиш намудам меҳмонони аз Узбекистон даъват шуда ки рубоёти хаём бихонам ва ман рубоихонӣ мекардаму беҳтарин тамбурнавози дунё, агар бигӯем хато намекунем, Раман Талмасов тамбур менавохт. ای چرخ دلم همیشه غمناک کنی، پیراهن فروخین من چاک کنی، باده که به من وزد تا آتش کنیش، آبی که خورم در دهنم خاک کنی. шоира, шумо дар шабакаи фейсбук ҳам дар саҳифаи худатон аз нуқтаҳои муҳими ин сафар ошноӣ бо ҷамъияти яҳудиёни Бухоро ёдовар шудед. чӣ шуморо водор кард ки аз ин ҷамъият ин қадар тавсиф кунед? ҷамъияти яҳудиёни Бухоро дар самти пост доштани забони тоҷикӣ, фарҳанги тоҷикӣ дар амрико корҳоеро мекунанд ки воқеан ҳам боиси эҳтиром ва ифтихор аст. хусусан дар ин замоне ки дар раванди ҷаҳонишавӣ қарор дорем ва дар як раванде қарор дорем ки ками дар кам имкониятҳо ҳаст ки забони форсӣ, тоҷикӣ эмин бимонад дар ин ҷараён. онҳо корҳоеро мекунанд ки ман фикр мекунам ки месазад ки онҳоро арҷ гузошт. чун дар дили амрико баргузор кардани як фестивали хеле муҳташам, фестивали Шашмақом ки дар худи як фестивал анқариб 70-80 ғазал фақат аз ашъори классикони тоҷик садо дод. хусусан аз ашъори классикони тоҷик гуфтем Абдураҳмони Ҷомӣ, Ҳофизу Саъдӣ, Бедилу Хаёму дигар классикони тоҷик. ин магар сабаб бар он шуда наметавонад ки воқеан ин ҷамъиятро эҳтироми хоса дошта бошем ки онҳо дар ҳақиқат ин гуна як кори хеле ва хеле муҳимро мекунанд. шоирабону, дар ин сафар шумо дар Лос Анҷелес ҳам будед ва ҳадаф аз ин сафартонам дидор бо Гугуш буд. хеле зиёд мехостам ки дар ин шаҳри воқеан ҳам хеле зебои амрико, зеботарин шаҳри амрико, Лос Анҷелес, Гугушро бубинам. ин орзуи ҳамешагии ман аст ва инро ҳамагӣ медонанд. аммо мутаассифона рӯзҳои сафари ман, рӯзҳое ки ман ба Лос Анҷелес сафар доштам, хонум Гугуш дар сафари ҳунарӣ дар шаҳри Фаронса қарор доштанд. аммо барои ман ин гуна як имконияти бисёр хуб фароҳам омад ки бо ташаббуси сардабири маҷаллаи Теҳрон магазин оғои Шаҳбод Нурӣ ки хеле дӯсти қарини хонаводагии Гугуш аст, бо комбиз ҳам суҳбат бишавем ва як пуле бисозем барои сафари оянда ё дидори ҳатмӣ бо хонум Гугуш.
ва ин аллакай фикр мекунам ки оғози роҳ аст барои амалӣ гаштани яке аз армонҳои дили ман воқеан. ва ин вохӯрӣ яъне вохӯрӣ бо ин гуна як шахсияте мисли Шаҳбод Нурӣ барои ман имконият дод ки минбаъд як даричаи бисёр хубро во бикунам барои дар самти ҳамкорӣ кардан, албатта дар самти таронасозиву суруднависӣ бо ҳунармандони хеле маъруфи эроние ки муқими амрико ҳастанд. аслан дар ин фестивали шашмақоме ки шумо бо ин баҳона ба амрико сафар кардед чӣ буд? ман дар рӯзи дуввуми фестивал ки конфронси илмӣ буд бахшида ба садсолаги Нерӯи Аминов, яъне ки як масъулияти бисёр муҳимро ба дӯш доштам. ин ҳам бошад аз Тоҷикистон китоби 6ҷилдаи кулли шашмақомро бо худам бурдам. шумо ки як инсони эҷодкор ҳастед ва ҳамеша эҷодкорҳо дар пайи мушоҳидаҳо эҷод мекунанд ва худи шумо дар ҳамин сафаре ки доштед ба амрико фарҳанги амрикоиҳоро чӣ гуна дарёфтед? фарҳанги амрикоиҳо барои ман хеле писанд омад. хеле. барои чӣ? Он чизе ки ман дидам, он чизе ки ман мушоҳида кардам та як моҳе ки дар амрико будам, мардуми амрико бениҳоят маданияти баланди муоширатро доранд. ҳамеша ҷониби ҳамдигар механданд, табассум мекунанд ва як ҳадиси пайғамбар аст ки мегӯяд беҳтарин садақа барои мӯмин хандидан аст. ман эшонро яъне ки амрикоиҳоро фикр кардам ки ҳамаи муошират, одоби муоширати худашонро дар асоси ҳамин ҳадиси пайғамбари мо гӯё ки қарор дода бошанд. ва ана ҳамин як кишваре ки бисёр шароитҳои хубро барои мардум фароҳам овардааст ва дар баробари ҳамин аз мардум камтарин чизро мехоҳад, яъне вайрон накардани қонунҳои давлатдории ана ҳамун кишвар. ва ҳамзамон пеши назарам аҳволи муҳоҷирони меҳнатие ки дар Русия заҳмат мекашанд омад, ки онҳо чӣ қадар заҳмат мекашанд, чӣ қадар азоб мекашанд, чӣ қадар таҳқирҳо мебинанд, ин қадар таъқибҳо мебинанд аз ҷониби полисҳои Русия. ва ҳар замон дар ҳар маврид аз ешон яъне ки санад мепурсанд. муҳоҷирони тоҷике буданд ки дар он ҷо пайи дарёфт кардани ризқу рӯзии худ рафтан ва заҳмат мекашанд. бо камтарин заҳмат пули хеле хубро ба даст меоранд ва ҳамзамон ҳеҷ таъхире намебинанд. шоира Боно, чун суҳбати мо ҳам дар арафаи соли нави милодӣ ҷараён гирифт ва соли наве ки меояд, соли нави милодӣ, чӣ орзуҳо доред ва таманниёти шумо чӣ аст? ман аз ин соле ки меояд хеле умеди калон дорам, чун фикр мекунам бо он қадар як энерҷӣ ва бо он қадар як хоҳишҳову бо он қадар як бо суръати баланд рафтанҳое ки инак дар худам ҳаминро касб кардаам, ман фикр мекунам дар соли 2017 хеле ва хеле корҳои хубу муҳимро барои фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон, барои фарҳанги тоҷикон ҳатман ба анҷом мерасонем ва бояд ҳамин гуна ҳам бошад. ва ман орзу мекунам ки ҳамаи инсонҳои хосатан ҳамаи тоҷикону тоҷикистониҳо ҳамеша дар ҳар самте ки фаъолият мекунанд ҳамеша пуркор бошанд, пурэнерҷӣ бошанд, ҳамеша дилашон моломоли ҳам орзу ва ҳам хоҳишу ҳам яъне ки хоҳиши рафтан ба самти дастрасӣ ба орзуҳошон бошанд ки ман анамин гуна ҳолата дорам. ташаккур шоира барои як суҳбати самимӣ. саломат бошед. саломат бошед. ташаккур ки омадед.